акнун дӯстони азиз рақобати баъди Темур Раҳимов дар раунди дуюмро бо ҳам тамошо мекунем. Темур Раҳимов бо ҷудогии кабуд ҳаст дар баробари ҳарифаш Ҳеги Стефан аз Австрия. Як шинохти хуб дорад Темур Раҳимов. охирин рақобате ки инҳо доштанд ба мастерзи доҳаи Қатар дар соли 2021 ҳамин соли ҷорӣ рост меояд. Темур Раҳимов дар муддати 4 дақиқа 24 сония ин ҳарифро мағлуб карда буд дар даври аввал ва ба марҳилаҳои баъдӣ рафт ки он ҷо Темур Раҳимов бисёр хуш дурахшид. ҳатто то барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош кард. Феълан бисёр дуруст кумикатаи боло ва ҳаракат барои надодани ҳариф ягон усул ва бояд ҳаракат кунад ягон вале шидо барои Стефан дода мешавад барои дифоъ кардан. дифоъ ва бубинем Евгений Рахлин шидо барои дифоъ кардан. Темур Раҳимов варзишгаре ки рӯ ба зуҳур аст дар арсаи рақобатҳои ҷаҳонӣ дар доҳаи Қатар. воқеан табъи ман дӯстдорон ва ҳаводорони куштини ҷудоро хеле шоду мамнун карда буд ва бубинем дар ин ҷо низ Темур Раҳимов бо ҳамон форми идеалии худ қарор дорад. бояд усула давом кунад, истодан дар кор нест, вале ба ҳар ҳол чун як бори дигар кор иҷро шавад, дар меафтад, шояд қувваи худро эҳтиёт ё захира мекунад, ба неваза намегузарад. Темур шидо ба Стефан дода мешавад. дуюм шидо агар ҳаминтер ҳаракат ва кумикатаи болоро истифода барад. бале дуруст. боз як ва ин шояд акнун шидо бошад. ду маротиба шуд ки пайопай ин Стефан ҳаст ки ҳамон шидои дуюм суда шуд. дифоъҳои дурӯғин пешсафи Темур Раҳимов дар назар аст ва боз як кӯшиш кардан дар кор, як бори дигар ин корро иҷро кунад, то ки бале дуруст аст. Темур Раҳимов дар рақобати аввал бо як усули бисёр зебои партобӣ, инро як усули аши ҳарай буд, даши барай. бале, даши барай як усули зарбаоӣ буд ки вақте ба пои чапи ҳариф зад, воқеан ҳариф ба тахтапӯшт афтид. вале ин бор аз лиҳози тактикӣ Темур Раҳимов пешсаф ҳаст. зидди ҳамла ин ҷо агар сурат бигирад, боз як усули хафакунӣ ва то охир дар неваза ба ши мевазад. гузаштан ба бале бисёр як мавриди хуб буд барои ши меваза. бале албатта дуруст бояд ҳамин кор кунад Тимур. ман гумон мекунам агар аз лиҳози ҳаракоти тактикӣ амал кунад Темур усули хафакунӣ ва бояд аз лиҳози тактикӣ низ метавонад пирӯз шавад. вале аз Темур усулҳои партобӣ, усулҳои зарбаоӣ дар бубинед боз ҳамон даши барай, бале даши барайро истифода кард ба пои рост ва бори дигар ҳамон равиш бубинед ҳамон даши барай ба маврид истифода шуд. дар ин лаҳза низ бале 44 сония боқӣ мондан то анҷоми вақти асосӣ ба ҳамин равише ки Темур Раҳимов дар рақобати аввал дар доҳаи Қатар ҳамин Стефанро аз пеши рӯ бардошта буд, билохира ҳамонро интизор шуд ва он ба вуқӯъ пайваст. ва дар даври сеюм бо